ассалому алайкум бардоро созен хубин саломатӣ хубай вақтотон хушай. Ирӯз 5 марти соли 2024 100 рубл 120 сомонӣ. Хой шайҳаматон бахелӣ накарда аввал лайка биза, дар канала подписатсия ки навора ҷад ку. Ирӯза навор дорем квартираҳои фурӯшӣ ва хонаҳои фурӯшӣ заминӣ аз шаҳри Душанбе, шаҳри Кӯлоб, шаҳри Ваҳдат, шаҳри Бухтар, тарафҳои Регар ҳастай, ноҳияи Рӯдакӣ, ноҳияи Шоҳмансур, ноҳияи Фирдавсӣ. ҳамин хона беҳад фасони хушроғалтидаги да. барои реклама муроҷиат кунед. хона, замин, мошин, квартира чизе боша мо дар навори баъдна реклама мекунем, фурӯшта мегузорем. бачаҳо навора фақат бо диққат гӯш кунед, маълумотро гӯш кунед. кадом хонае ки маъқулай рақамошонда занг бизанем, барем бихарем. бачаҳо дар канали ма аввал подписатсия куненда, баъд навора то охир тамошо кунед. дар комментария нависен аз куҷо телевизиони шумо дар кадом намуди хона дар кора, мо пешниҳод мекунем аз рӯи комментария. элон аз сар мегӯем, шумо фақат тамошо кунед. бачаҳо салом алайкум дӯстони азиз. агар ба шумо регистрация лозим бошад, дар город Подольск 3 моҳа регистрация мекунам. акамон 7000 рубл. касе аз номи канали Сауди ТВ гап мезанад, бо арзон ҳам мекунад. рақамашон +1 3 тана толку WhatsApp шуна бачаҳо муроҷиат кунед, ёки +1 995 WhatsApp ёки телефони дастӣ. марамат занг бизанед, арзон мекунад аз номи канали Сауди ТВ. азиз акалар, силар агар регистрация керак bo'lsa, uchlik registratsiya 7000 rubl. raqamlarim +7 999 толку WhatsApp +7. мегзарем ба якум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастай дар шаҳри Душанбе, детажа, тарафҳои Ромид, ҷӯянгарон меган. нархша 315 000 сум мега, бо савдои хубам дорад. детажа, дукомната, 10 сотиқ замин масоҳат дорад. ремонтҳои хонара дидасен дӯстони азиз. инами хонаҳай шикатур кардагӣ, дал шехтон мегирен, ремонт мекунен, зиндагӣ мекунен. рақамҳои 01 40 50 44 занг биза маслиҳат ки дар поёни замин мега канали Калон. аз дарвозаи Ромид то хонара 24 километр. дар замин зиёда аз 15 ниҳоли ангур. хоб касоне ки конкретни харидор ҳастен, марамат занг бизанен. контейнери 12 метра бачаҳо падарка, касе ки мехара. ду хона ва кухни, ҳаммом, ҳамаш кирпичи пухта қатӣ кардагай. марҳамат кунен, занг бизанен, маъқул боша бигирен. ин ҳамин хонаи дӯстон. лайки чандум азади ҳатман нависон дар комментария. дуюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Турсунзода, Қулоқтепа роҳат меган, ҷамоати те туйчие бачаҳо. ценаша 280 000 сомонӣ гуфтам, бо арзон ҳам мешавад. 3 комната, 4 сотиқ замин масоҳат дорад, обам дорад. инами проект бачаҳо 4 сотиқ замин, инами хонаҳай дӯстон. занг занен, маслиҳат кунен. 3 дар хона, ошхона, баня, ҳоҷатхона, замин худаш 4 сотиқ, дарвоза ҳам як. хулоса харидори аниқ бошӣ, занг биза биё бибинеш. конкретни одамота бо савдои хубам дорад. занг авад карда бачаҳо маслиҳат кунед. дӯстон, агар дар ҳамин навори имрӯзаи мо ягон хона ба таби дили худтон наёфта бошен, мақсад ҳеҷ вақт фикр накунед, ҳаракат карда дар навори баъдна пешниҳод мекунем. мақсади гап ноумед нашем бачаҳо. иншоалло баҳри шумо либои хидмата мекунем. мақсади рӯз нашав, бо навори баъднада ҳаракат карда пешниҳод мекунем. санги мазор бачаҳо марамат мегӯҳем. шаҳри Бухтардай нархш аз 500 сомон то 1500 сум. рақамҳои телефон WhatsApp мондагим. заказ ба муҳлати 3-4 рӯз тайёр мешавад. хая ки худованд ҳеҷ кас намбара. ин тақдира бачаҳо. агар лозим боша марамат кунен. одамое ки раҳшон дур ҳастай мега дастафка мекунен, дастафка аз шоти худшон. нархшон вобаста аз намуди сангай аз 500 то 1500 сум. марамат аз номи канали мо гап занед. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастай ки дар шаҳри Бухтари Қурғонтепа кирӯф 1 меган. нархша 170 000 сомон гуфтам, бо савдои хубам дорад. ду комната, 3 сотиқ замин масоҳат дорад. рақамҳои 918 91 90 84. рақамҳои телефон. ду хона, 3 сотиқ замин масоҳат. ноҳияи Вахш кирӯфи 1. шаҳраки Бухтар. мактаб Балинца лави роҳи Калондай. пеши хона асфалт кардагӣ об свет ҳастай.
бо савдо ҳам дора. касе ки мехара инами каравташ қадарка бачо марамат занг зада бигириш. ҳатман дар комментария бачо нависед. навор агар маъқул боша дар комментария саудатӣ ва пеш 5 плюсара баҷиқ тешеринари бача. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри душанбе тарафҳои зарафшон дай бачо. инами хонаҳай инами проекти замонавӣ фасони хушрӯ 4 комната 6 сотиқ замин масоҳат 550,000 сомон мега бо савдои хубам дорад. рақамҳо шамодаи ахири 66 телефонои дастӣ документош 100% об свет постоянный ҳаст. канализатсия дар назди хона ҳастай 6 сотиқ замин масоҳат 4 дар хона ҳамом ошхона газхона дорад. метонен рақамҳои ахири 64-66 занг бизанен маълумоти пурраша бигирен. маъқул боша бароем бихарем бачо. аз мо як реклама кардан аз шумо рафта харидорӣ кардан. касоне ки аз канали мо хонаҳоро мефурӯшем бачо хоҳиша ҳаматон моро фуромӯш накунем. ақаллан раҳмат биген гап нест ҳаматонда. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри ваҳдат гирдаш ба семенблок маҳкам кардагӣ тайёракай хулоса 150,000 сум мега. агар ки сум медоштам худам мехаридамаш. 4 комната 4 сотиқ замин масоҳат дорад. инами хонаҳай инами проект бачо 4 сотиқ замин масоҳат гирди хона маҳкам. рақамҳои 4 624 занг бизанен маслиҳат кунен. хуб монтаж кардагӣ ай бачо шкатур кардагӣ чорни потолок инами ремонт инами хадай бачо инами хадай хай бо маслиҳат кунен занг бизанен маъқул боша бигиринша. барои реклама ҳатман муроҷиат кунен. дар боло мондагем имо ватсап хона замин мошин квартира чизе боша мо реклама мекунем. дар навори бадна рекламаш карда фурӯша мегзорем. дар ютуб тикток инстаграм ҳаракат мекунем котона осон кунем дӯстон. мегзарем ба шашум квартираи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ будай дар шаҳри кӯлоб роҳи оҳан 340,000 сум нарх 2 этажа 2 комната 5 сотиқ замин масоҳат дорад. дӯстони азиз рақамҳоша мондагием хона фасон ремонти зур гирдишпони рӯшоткаи тахтағизагӣ инами хонаи дӯстони азиз занг бизанем маслиҳат кунен. хона қарор дорад дар шаҳри кӯлоб кӯчаи роҳи оҳан 5 сотиқ замин бо мансардшам расчоти хона кардагиай инами ҳай хулоса бачо. дарвозаи фасон загӣ тирезуҳоро бинен дам бигирен. хулосаи гап дӯстон зангават карда маслиҳат кунен маъқул боша бигиренша. иҷа гуфтагӣ нестан ки чиз чораи хонаро мегирем ё ки мемона. ҳамин қаша гуфтанд ки мансардшам расчоти хона кардагиай ҳамиш мемонада. мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри душанбе 9 километрда қарор дорад. 470,000 сум мега бо савдои хубам дорад. 2 комната квартира 8 этажда қарор дорад 56 метри квадратӣ. рақамҳои 606 ахиршай занг бизан маслиҳат ки аслан дом худаш 9 этажа бачо хона дар 8 этаж қарор дорад. ошёнаи 8-да қарор дорад. дом бо лифт отоплени таъмин кардагиай. дар атрофи дом масҷид мактаб садик гимназия 3 то бозорам ҳастай дӯстон. занг бизаненда муомила кунен маъқул боша барем бигирен. инами квартира 470,000 сомонӣ мега бо савдо ҳам дорад дӯстон. мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри ваҳдат кӯфарниҳон мега 180,000 сомонӣ гуфтесам бо савдои хубам дорам.
ده etaja 4 комната 6 сотих замин масоҳат дорад. рақамҳои 919 55 25 95 занг бизада маслиҳат кунед. шаҳри ваҳдат деҳаи кофарниҳон одамони хонахар мақсад занг занен маслиҳат мекунем. хонаҳо дар медорем зиндагӣ кардан мегардем. варианти алишӣ ба квартира метонем алиш кунем гуфтестам. дӯстони азиз, мақсад масалан занг бизаненда муроҷиат кунед аз номи канали Саудатӣ бо арзонтон мекунанд. варианти алиширам гуфтем. варианти фурӯшӣ 180 000 сомонӣ. мегзарем ба наҳум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри душанбе пости чорбоғ меган, ноҳияи варзоб. нақша 360 000 сум меган. рости камбеш бачаҳо адресуро хато мекунем. можбид ами варзоб дар ами душанбе дохил меша намеша, ҳамеша аниқ намедонем бачаҳо. 360 000 сум мегад. деэтажа 4 комната 4 сотих замин масоҳат дорад. хона ремонти фасони хушрӯ абои задагиай. мақсад занг бизаненда бо маълумоти пураша бигирен. ин ами хона дӯстон 360 000 сум мега бо савдо ҳам дорад. ремонти хонао фасони хушрӯ кардаги дар рӯи зур загӣ леноними фасон загӣ бо камтар савдо ҳам мешавад. иваз бо хона дар дохили шаҳр боша алишам мекунем меган. мақсади дар варзобай дар дохили душанбе хона боша алиш мекунем мега. ҳуҷҷатошам ҳастай. алишира пешниҳод кардан марама зангза маслиҳат кунем. мегзарем ба даҳам хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастай дар шаҳри душанбе ноҳияи фирдавсӣ корвонда 450 000 сум нархаш бо савдои хубам дорад. 3 комната 2 сотих замин масоҳат дорад. рақамҳои 881 дар занг биза ахираш 54 54. телефонои дастӣ. салом мардуми хонахар, ҳавлии фурӯшӣ дорем дар ноҳияи фирдавсӣ дар поёни корвон қарор дорад. мактаб поликлиника дар наздикиш ҳаст. об свет доимӣ ҳастай. метонен занг бизанен 450 000 мегем бо савдо ҳам дорад. дӯстон, барои реклама дар боло имо ватсап мондагем муроҷиат кунед. хона, замин, мошин, квартира чизе боша мо рекламаш мекунем. дар наворои бадна фурӯшта мегзорем, ҳаракат мекунем, савдо карда батем дӯстон. мақсад метонем бо навор кунем, рафта видео кунем хонаотона, заминотона, мошинотона. хидмон мерем, видео мекунем ёки суратҳо шахтонрӯӣ мекунем, мо рекламаш мекунем, фурӯшта мегзорем. мегзарем ба 11ҳам хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар ноҳияи рӯдакӣ ҷамоати чорякарон деҳаи армуғон меган. 180 000 сомонӣ бо савдои хубам дорад. 3 комната 3 сотих замин масоҳат дорад. рақамҳои 92 40 73 99 занг бизан маслиҳат ки бара бихараш. хона тайёр, медрӯи зиндагӣ мекунӣ. кадоме ки мегира баракат меёва иншоалло гуфтагиҳои соҳиби ҳамин хона. аз пеши бозорчаи зарафшон мега тарафи боло мерен. таксиҳош то қарибии хонара 3 сомонда мебарад. марамат занг бизада маслиҳат ки бара бихараш. агар ҳамин навора шумода маъқул боша, арзанда 1 дона лайк боша, бачаҳо лайкҳоро бизанен. айтара шумо дастгирии калон мешава иншоалло. ҳамин навор чанд қа лайк бисёр бигирад, топ дар ин борода ҳамин хонаҳо мақсад соҳибошона меёванд иншоалло. агар намехарӣ лайка бизада навора падилиса ки бачаҳое ки хонахар ҳастанд роҳишон кунед, канали мо тавсия кунед, иншоалло беҳтарин канал аст. мегзарем ба 12ам хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки дар шаҳри душанбе ноҳияи фирдавсӣ 310 000 сум мега бо савдои хубам дорад. 4 комната 4 сотих замин масоҳат. кирпичи пухта қатъи вардоштагӣ. ин ҳамин ҳолатаи хона мақсад. ин ҳамин қадар вардоштан далши денги нарасидаишон. мақсад сумшон камӣ каргай мефурӯшанд. 310 000 бо савдо ҳам дорад. хонаи ҳавлидори фурӯшӣ тарафи дарёободай шаҳри душанбе ноҳияи фирдавсӣ. ҳамаи ҳуҷҷатҳошам ҳастай. метонен занг бизанен ҳамин рақамҳои 401 31 211 да муроҷиат кунед. маъқул боша рафта бигирем бачаҳо.
برادران شما چه خیلی که خواستین همون خیلی کردم و حرکت کردیم و خواستی دل شما خونه هاتون از همون نوحیه‌ای که خواستین پیشنهاد کردیم. حتما در کامنتر نویسین کدام نمودی خونه شما در معقوله ما خداخواه پیشنهاد میکنیم. نواری ما در لایک بزنین، میات قدر کنین، لایک را بجخین، در کانال ما پادپیسات سکنین، پادلیل سکنین. برای رکلام مراجعه کنیم، ما رکلام میکنیم تا نواری با نخست احتیاج کنیم. بچه‌ها نواری را فقط اجرا کنین. مایل خیر.